26- октябр дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи рӯдакӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар боғи фарҳангивю фароғатии ноҳия бо зиёда аз 60 нафар ятими кӯл аз ноҳияи рӯдакӣ мулоқот доир намуда ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим карданд сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни ҳар як сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат нахуст аз ҳолу аҳволи ятимону ниёзмандон бохабар гардида бо вазъи зиндагии онҳо аз наздик шинос мешаванд бояд гуфт ки дар сиёсати бобарори иҷтимоии сарвари давлат инсон ва зиндагии он ғамхорӣ нисбат ба қишри ниёзманди ҷомеа дар ҷои махсус меистад пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пайваста ба ятимону эҳтиёҷмандон таваҷҷӯҳи хоса ва ғамхорӣ зоҳир менамоянд дар мулоқоти имрӯза ба ятимони ноҳияи рӯдакӣ дар доираи сиёсати иҷтимоӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва идомаи ғамхориҳо нисбат ба ятимон аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон марам эмомали раҳмон дар баробари оростани хони пурнозу неъмат ва зиёфат ба наврасону ҷавонони ятим ки бо амри тақдир аз навозиши падару модари худ бенасиб мондаанд китоб сару либос кӯмаки молиявӣ ва шириниҳо тақдим гардид изҳори сипос менамоям ба пешвои муаззами мо ки имрӯз чунин як тӯҳфаҳои беҳтаринро ба мо ҳадя намуданд ман ваъда медиҳам ки хубу аъло таҳсил намуда оянда духтур шуда ба ватани азизу маҳбубамон хизмат мекунам мо ҳеҷ гоҳ худро якаву танҳо ҳис намекунем чун пайваста нисбати мо ғамхориҳо зоҳир менамояд ин ҳолат хушҳоливю рӯҳбаландии кӯдаконро афзу намуд хушбахтона дар доираи дастгирӣ ва ғамхориҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ятимону бепарасторон ва табақаи ниёзманди ҷомеа худро ҳеҷ гоҳ танҳо ҳис накарда бо шукргузорӣ аз истиқлоли давлатӣ дар фазои орому осудаи ватан барои ояндаи дурахшон ва зиндагии обод талош меварзанд ман давлатшозода бибифайз хонандаи сифри ҳафтум аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 41 мебошам имрӯз барои мо ятимон як хурсанди хубе шуд ки бо падари ғамхор пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо вохӯрӣ кардем ва ба мо тӯҳфаҳои беҳтаринро тақдим намуданд ман дар оянда ваъда медиҳам ки бо баҳои хубу алло таҳсил намуда ва духтур шуда ба ватани маҳбубу азизамон хизмат мекунам боиси шодиу фараҳи мо ятимон аст ки бо президенти мамлакат мулоқот намуда тӯҳфаҳои беҳтаринро гирифтем ятимон ҳангоми суҳбат ба президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори сипос карда ба пешвои раиятпарвари худ ҷиҳати ғамхориҳои пайваста ва падаронаашон аз самими қалб миннатдорӣ баён намуданд мо ҷавонони даврони соҳибистиқлол шукргузор аз онем ки маҳз дар зери сиёсати оқилона дар фазои осоиштаву ягонагии сулҳу ваҳдат таҳсил мекунем ғамхориҳои шумо барои нафароне ки аз меҳру муваббати волидон маҳрум монданд беканор аст بزرگان گفتند هر کی خند و ندیتی می خسته را باز یا با جنتی در بسته را من نیز در برابر دیگر ختم کنندگان نیت دارم که پس از ختم مؤسسه و دانشگاه دولتی تکنیکی به نام اکادمی اسیمی داخل شده تحصیلم را ادامه دهم و به وطنی عزیز و محبوب خود در آینده صادقانه خدمت نمایم در جواب غمخوری های پیشوای معزز ملت محترم امامعلی رحمان ما هرگز خود را یتیم نمی حسابیم پاینده بود استقلال دولت شکوفا بود کشور عزیزمان تاجیکستان пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳеҷ гоҳ ятимону бепарасторон маъюбон ва оилаҳои эҳтиёҷманди ҷомеаро танҳо намегузорад дар ҳаққи онҳо пайваста ғамхорӣ намуда онҳоро тарбия ва ба ҳаёти мустақилона гусел менамояд ҷавонону наврасони тоҷик дар симои президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон падари ғамхору меҳрубонро мебинанд ва худро ҳаргиз бесаробон ҳис намекунанд ятимо бо шодиу фараҳ аз дасти падари ғамхору меҳрубон инсондӯсту ятимпарвари хешт тӯҳфаҳои арзишманду хотирмон гирифтанд ҳангоми мулоқот ва тақдими тӯҳфаҳо пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки барои беҳтар намудани шароити мусоиди зиндагӣ ва таҳсили онҳо пайваста тадбирҳои зарурӣ саривақтӣ ва самарабахш андешида мешавад дар ин рӯз намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз қабили рассомӣ пухтупас дузандаги бофандагӣ ки даста худи тарбиятдиҳандагону ятимон буданд дар як гӯшаи боғ ба намоиш гузошта шуда буд дар ин ҷо президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо наврасону ҷавонони ятими ноҳияи рӯдаки суҳбати самимӣ доир намуда онҳоро барои омӯхтани касбу ҳунар хониши хубу аъло омӯзиши илмҳои муосир забонҳои хориҷӣ техника ва технологияи иттилоотию коммуникатсионӣ худшиносию худогоҳӣ ва дӯст доштани ватан ҳидоят намуданд чунки ояндаи давлат ва миллат дар дасти ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва донишманду бозаковат мебошад